Кадом тоҷики ҳами Америка омада, нос туф кадай, мо гуфтем, кадом парранда боша, хеле ридай. Чанд сол шид, мековем, оматада нушон дода будум ку, гуфтум, гии парранда. Вай кадом тоҷики нос туф кадак буда, чандин сол ҳам ки саргардон. Нос дорӣ? Не, ман намекашам. Чӣ хел тоҷико гуфтаанд, ки нос мекашам. То Тоҷикистон чанд километр дига мон? То Тоҷикистона 3900 километри дига монда, братишка. Раҳкӣ ки 3900 километри дига? О, нав 100 километр рафтем, 10 рӯз. Ту бояд маро то Тоҷикистонам мебурдӣ. Не, ман тура бурда наметавонам. Бес ту, ту раҳа намедонӣ. Меёвум раҳа. Хай, бинда, раҳгум назанӣ бо. Я твоя мама ебал. Это кто написал, блядь? Я вас спрашиваю, кто написал? А пиздюки, блядь. Я вас спрашиваю. Иди, иди, сейчас всем пизды раздаст. Иди.